ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони Сомонаи Савдо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин аввали имрӯза мо якчанд намуди мошинҳои наву қабул кардем, ки пешниҳодашон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо низ замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарат, компаниҳо дошта бошед, дар WhatsApp роҳӣ кунем бачаҳо суръатош ҳамроҳи маълумотош мо рекламаш мекунем, фурӯштам мегузорем. имрӯз 29 июли соли 2024 1000 рубл 121 сомонӣ дар бонки Эсхата ба канали Савдо ТВ хушомаден. имрӯза наворда ҳастай аз маркаи Opel, Opel Astra F ҳастай, Caravan ва хечбек, Opel Astra G ҳастай, хечбек ва универсални караванаш, Opel Vectra A ҳастай, Mercedes-Benz E-Class ҳастай ва Mercedes кузов 124 ҳастай, Daewoo Matiz ҳастай, Daewoo Lacetti ҳастай, VAZ 2110 ҳастай, VAZ 2106 ва VAZ 2107. баъдан Toyota Vitz ҳастай. дӯстон азиз, хоб Nissan ҳастай, хоб баъдан Hyundai Starex ҳастай. дӯстон азиз, трактори фурӯшӣ ҳастай, Hyundai Solaris ҳастай. хулас беҳтарин мошинои баҳри шумо, бениҳоят мошинои арзон дӯстон то охир тамошо кунед ва дигар маркаи мошинаам ҳастанд бачаҳо азиз. ба хотири пешрафти канали Савдо ТВ амин наворо бачаҳо бо диққат то охира гӯш кунед. 18 дона мошинаи баҳри шумо. пешрафти канали моро хоҳед агар амин наворда ҳозир лайк бизанед, дар канали мо подписатсия кунед. навори баъдна худо хоҳад хонаҳои арзон мешавад, эрона мо сар мекунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортонро равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстон азиз, дӯстон ба якмора мошин ҳаракат ба самти Тоҷикистон мекунад. хулас ҳаракат кунед, успет карда бортон рой кунед, соҳ саломат худо хоҳад мерасад. дӯстон азиз, мегзарем ба аввалин Starex фурӯшӣ. Hyundai Starex фурӯшӣ ҳастай, ки дар ноҳияи Рӯдакӣ. дӯстон азиз, солаш 1999, 33000 сомон меган, дизелни, моторш ду, коробкаш механика. ана ҳамин Hyundai Starex бояд чи савдо шавад фавран. ҳолати мошин хубай, балоно дуташ навай, дутайгаш 60%. нашод масъалаи краска, созай, утилизатсия ҳуҷҷати солона надора. алиш мешава, мошини майда бошага алишам мекунем. ин хеле ба нарх 33000 сомонӣ барои такси беҳад удобни бачаҳо азиз. касоне ки хоҳиш таксизанӣ дорен, инами рақамҳои WhatsApp 0831 да занг бизанед, аз номи канали Савдо ТВ бо арзонтон мекунанд. хулас амиро рӯй кунанд. шумо хостем ки Starex навор кунем, ина марҳамат занг бизанеда чахчах карда бигиреша бачаҳо азиз. ҳамон нафаре ки Starex хар ҳастанд, ами WhatsApp-ша рӯй кунед. агар касоне ки шиносотон Starex мехаранд, рӯи шиновар дар азиз. мегзарем ба дуюмин трактори фурӯшӣ. трактор МТЗ Беларус 82 ҳастай, ки дар ноҳияи 5 калхози Эмомалӣ Раҳмонда қарор дорад, ки солаш 2012 сола бар дар азиз. 130000 сомонӣ меган. ана ҳамин трактор фавран бояд савдо карда шавад. рақамҳои WhatsApp +7 901 ёки 938 дастӣ. комплект ҳамин трактор фурӯхта мешавад ба ротор, ҷуфткунак ва карчовкакунак. ҳамин се тақатӣ ва трактор худаш савдо карда мешавад. 130000 сомонӣ. ҳолати хуби техник қарор дорад. аккумулятори нав дорад. хоб аз ҷош заводид мешавад. сабаби савдо кардан мега сум дар курай хонахар ҳастем, ба он хотир савдош мекунем. каси мегира агар мақсад бурд мекунад бачаҳо. срочна фурӯшӣ марамат. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Hyundai Solaris ҳастай, ки солаш 2014 дар шаҳри Душанбе бар азиз. 48000 сомонӣ меган, бо муомила дорад. моторш 1.4, коробкаш механика, бензин, газ плюс гази евро 4 задагӣ, краска тозаҳа кард. азиз, ана ҳамин Solaris бояд чи дар ҳол бо нархи 48000 сомонӣ фурӯхта шавад. касоне ки чизе барои мақсад фурӯш дошта бошен, дар WhatsApp мо дар аввал дар охир мондагиай ранги ҳамин акӯ видеонавор кард, то закарои худо хоҳад реклама пасанд мекунем, фурӯхта метем.
нашоти Солярис рақамҳои 901 06 1966 WhatsApp занг занед. Малияр Никол камтар дора, ҳолатиш хубай, савдо мешава, алиш намешава, кредит намешава, нақд сум бо нархи 48000 сомонӣ бо камтар муомила дор бардор азиз. Алиш намешава бача азиз. нашоти нархш бо муомила кинен WhatsApp да занг бизанед аз номи канали Савдо ТВ срочно фурӯшай бахарем бача азиз. 48 хеле нарх кам бача азиз. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-Class ҳастае ки соли 1995 дар шаҳри Душанбе ин ҳамаи морда фурӯхта мешавад. 47000 сомонӣ меган, бо савдои хубам дорам. ҳолати хуби техникӣ, газ плюс бензин. моториш 1.8 коробкаш механикай. рақамҳои WhatsApp ахираш 2277. метавонед дӯстон муроҷиат кунед. Салон кожа, дарун тоза, краска тоза, оинаҳо сия каги. ҳолати хуби техникида қарор дорад. полни танировка 1 сола марамат. касоне ки любителои S-класс ҳаст, яъне ки C-класс ҳастен, рақамҳои WhatsApp ахираш 2277 аз номи канали Савдо ТВ занг занед. 47000 солои 95. мошини ҳозир нахаду дар шаҳри Душанбе гашта истаи бардор азиз. худотон бо чахчаҳка бигирен шаҳр. масъалаи лайкора конкрет мебинен. навори пешна ростӣ гуфтем бачаҳо адуш дастгирӣ кунем. беҳад дастгирӣ зушид 750 та қариб лайк занед. гап нест бачаҳо. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz кузов 201 ҳастае ки соли 1986 дар Душанбе. ина ҳамаи мошин нарха бинен дам бигирем бачаҳо. дар Душанбе 26500 сомонӣ меган ки бо муомила дорам. 26500 ихели мошин намеён бача азиз. моториш 2.2 коробкаш боз автомат, краскаи сир, салон тоза. муомила дора. ассалому алайкум дӯстони азиз мега. мошин дар ҳолати хуби хубай, 4 балон нав, мотор нав, коробка 100% автомат, камрасход, срочно сум дар кора бо нархи 26500 бо муомилаи хубам дора. кузов 201 автоматика дӯстон, краскаи сир. хулас худотон бо чахчах кардан маъқул боша бигирен шаҳр. ва баъдан дар комментария нависен ҳамин кузов 201 арзанда ба 26500 ҳаст ё нестай. солиш неки 86 солатон азиз. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 ҳастае ки соли баромад 1994 дӯстон азиз. хоб 2106 соли 94 ҳамо тарафҳои ҷабо расул да қарор дорад. 18500 сум бо муомила дорад. бензини газ, мотор 1.3 коробкаш механика. нафарое ки 2106 хостем, ин ҳамиша мақсад мо ёфтем то ҳадди имкон арзонтарша навор кардем. аку амо вариантҳои соз шада тозаакша хел ҳаста 8000 9000 не ки вай мегирен фақат эмон мекунен. чем вай 9000 10000 12000 ами 18500 бигирем бардор азиз. кам беш кулият мекунен. охи ба ҳам хотир арзони бад шама ку вайрони бада ба хотир наимонем бардор азиз. моториш 1.3 бо беҳад камрасход механика. инами состояние краскаш беҳад тозаакай. муомила дора. 5 моҳа ҳуҷҷат дора, танировка дора. маълумот бештар занг занед 4 балон нав. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2110 ҳастае ки любителои 2110 ҳамҷа бошен, агар дастора бардорен хуб мешавад. дар Душанбе ҳастае ки 15500 сомонӣ меган. нигоҳ кунед охи мол дора бинед дам бигирем бача азиз. номерако транзит, краска тоза, маълумоти бештар ами рақамҳои WhatsApp 0655 занг занен. моториш 1.5 коробкаш механика, газ плюс бензин. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балон навай мега ходовой 100%. срочно бо ягон некси соз боша алиша мешава. ина варианти алиши ба некси дастай. хел ба нарх 15500 сомонӣ бо камтарак нашоти нархиш савдо мешавад. аз вид гарини маъқул шид, неки дириҷигаша бо худотон рақамҳои WhatsApp да занг бизанен, маъқул шава агар баъд бигирен шав. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. 2107 ҳастае ки ВАЗ 2107 соли баромад 2001 сол. анаиша биненака. дар Душанбе 15000 сомонӣ меганша. бензини холи, мотор 06 коробкаш механика. мошин хиш 07
неки моторш 06 ватсапшон 0105 занг бизанен аз номи канали Саудо ТВ 2107 мега ҳамаш садфоиза балон мотор документу ҳамаш хулас ҳастай бо камтар муомила дора алиш мешава намешава нагуфтам бачаҳо хел ба нарх 15000 сомонӣ бо муомила дора чахчах кунен маъқул боша бигиринша ва баъдан дар комментар нависен ки ҳамин мошино арзанда ба нархошон ҳастанд нестанд ва боз нависен ки Саудо ТВ ба пеш наврора дароз кунем ё ки кӯтоҳ ҳозир 21 қариб 20 минут навор кардем шумо да маъқул ҳаст нест ё ин ки наврора кӯтоҳ кунем бачаҳо азиз ҳатман нависен дар комментара ки мо ба назар мегирем фикрҳои шуморо барои реклама ҳатман муроҷиа кунем чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунем рекламаи пасо мекунем фурӯшта мегзорем чун азиз мегзарем ба нуҳумин мошини фурӯшӣ Opel Astra ҳастае ки дар кузофи караван ин тараф Opel мешава як 5-6 дона бо диққат тамошо кунем солаш 97 универсални автомашина каравани простой дар исторавшан қарор дорад 41000 сомонӣ состоянии чоткагӣ ба ҳамон хотир камтарак нашоти нархаш болои потолок борад омад азиз бензини холӣ мотораш 1.6 коробкаш механика рақамҳои 3646 занг занен нашоти ҳами каравани простой срочно фурӯхта мешавад мошин мега сахти ба тозаи гарени мақсад фасон айда документи солона ҳастай мошин бензини холиҳай бо савдо мешавад савдо дар назди ҳамин караван дар исторавшани бостонӣ айни ҳол нахаду дӯстон қарор дорад маълумоти бештар занг бизанен бигирен маъқул боша рафта харидориш кунем бародар азиз мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ Opel Astra ҳастае ки дар кузофи хечибек ана бачакҳое ки хечибекҳои фасон хоҳиш карден 35000 сомонӣ ира дар регар мерен меёбенша солаш 97 дар шаҳри Турсунзода 35000 сомонӣ мега бо муомила дора 97 солай бензини газ мотор 1.6 коробкаш механика мошин состоянии хубай мега кондитсионераш кор мекунад срочно сум дар кора бо арзон ҳам мешава ҳамин номерода занг занен рақамҳои 919 98 43 63 ҳамин рақамҳои ҳамин хечибекай дӯстон азиз муомила кунен маъқул боша бигиренша фикр мекунем ки 35000 сомон арзандаи ҳамин нарх ҳастай солаш 97 бача азиз муомила кунен зангават кард чахчах карда бигиренша мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ ана бачакҳое ки астраҷӣ хоҳиш карден ба хотири астраҷӣ тамошо мекардиё ҳастай нависен ки ҳастай мо ҳар як комментара бачаҳо азиз ба назар мегирем Opel Astra ҳастае ки дар кузофи хечибек солаш 2000 дар душанбе 53000 сомонӣ солои 98 99 нест бача азиз 2000 сол бензини газ мотор 1.6 коробкаш механика 6450 рақамҳои дастӣ кор мекуна занг бизанен дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ҳуҷҷатҳо семоҳа краска нав без сарапина ба астраҷи караван ба астрааш мега караван боша алишам мешава болои сум метем ҳамон нафарое ки астрааш караван дорен ин рақамҳои 6450 да занг бизанен алишам мешава ҳамо каравантон арзонтар боша агар баш қимат боша ака шумода сум мета дӯстон азиз мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ ана бачакҳое ки хоҳиш кардем ки астраҷи караван навор кунем ҳамин солои 1999 дар исторавшан қарор дорад астраҷи оригиналаш 41990 сомонӣ ин нарх нестай бачаҳо просто срочно ғалтагай 41990 сом бензини газ мотораш 1.6 коробкаш механика ина ҳамин состоянӣ фурӯхта мешавад рақамҳои 0505 занг занен фурӯхта мешавад астраҷи караван сум дар кораи нахаду 120% гарантия метем мега мошинчара ҳолатиш хубай журналистҳо беҳуда занг назанен просто нарха дида просто так зангмон назанен мегам нами
асраҷи солҳои 99 фурӯхта мешавад. срочно касоне ки мехара ҳамон нафаро ина марамад занговат кард чахчах карда бигиринша. мегзарем ба 13-ҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra шастае ки соли баромад 2008 сол. дар шаҳри Хуҷанд 59000 сомонӣ. дӯстон навора бо диққат тамошо кунед. тамоман пропуска накунед бачаҳо азиз. либои маркаи мошина Савдо ТВ барои шуморо навор кардагиай фақат арзоноша. Астраш солиш 2008 дар Хуҷанди Бостонӣ 59000 сомонӣ дизелӣ. кузови хетчбек. мотор 1.9, коробкаш автомат, номерако транзит, мордай фасон, краскай тоза, дискои зур задагиай бо автоматикаи бадай. мошин просто мага ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. як даст гаштагиай боз камтар муомила ҳам дорад. ҳамон нафарое ки Astra H мегӯянд навор кунед, акада занг заненда нархнома када бигиренша дӯстон азиз. мегзарем ба 14-ум мошини фурӯшӣ. Toyota Vitz ҳастае ки соли баромад 2010 дар шаҳри нав қарор дорад ки бо нархи 39000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Vitz хетчбек дӯстон азиз. бензини холӣ, моториш 1.3, коробкаш автоматика. 39000 сомонӣ бача, 39000 сомонияй. уқа қимати нестай. шумо ба 39000 Toyota мехарин. 1.3 автоматика, мошин беҳад камрасход дӯстон азиз. отличное состояние. документо то 02/2025 ҳастай. утилизатсия ва документо хулас ҳаст мега. соҳиби ами Toyota Vitz 5828 рақамҳои WhatsApp шунай аз номи канали Савдо ТВ занг бизанем бачаҳо азиз. мегзарем ба 15-ум мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti ҳастае ки ранги Toyota Corolla Verso нигоҳ кунед бачаҳо азиз. соли баромад 2004 дар душанбе. 33000 сомонӣ бо муомила дорад. бензини газ, моториш 1.8, коробкаш механика. WhatsApp шон 7685 да занг мезанед, маслиҳатш мекунед, мегирем. тозаи мошин, салон тоза, номеро транзит, краска тоза. савдо дар назди мошин дар душанбе. Lacetti Daewoo 2004 сол, универсални мошина. ҳолати хуби техникӣ дар мошинча қарор дорад. кондитсионериш яхай. муомила мекунем, мегам WhatsApp да чӣ саволе боша муроҷиат кунед, худохоҳад ҷавоб метем ё номеродам паёмои занг бизанед, акада чахчах када бигиренша дӯстон. мегзарем ба 16-ум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz ҳастае ки соли баромад 1998 дар шаҳри Хуҷанд бо нархи 15000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ами Матиза рости мада бисёр занг мезананд апашкоо ки Матизхаро ами бисёртар апашкоо занг мезананд ки Матиз навор кунен. ҳамон нафарое ки моро тамошо кестен, ина 15000 сомонӣ транзитай. краскаш беҳад тоза, мошинчахчан удобни тоза, камрасход, моториш 08, коробкаш механика. WhatsApp шон 6633 занг зане аз номи канали Савдо ТВ бо худотон чахчах карда бигирем бачаҳо азиз. техосмотр нестай мега. савдо дар назди мошин дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. рости навороро ҳаракат мекунем, зиёдтар кунем, шумораи мошинаро зиёдтар кунем ки аммо 3 рӯз 4 рӯза навор мекунем, тамошобинам шумоан, мақсад кайф кард тамошо кунем бачаҳо азиз. мегзарем ба 17-умин мошини фурӯшӣ. Nissan ҳастае ки Nissan Tina ҳастае ки солиш 2004 дар шаҳри Хуҷанд 50000 сомонӣ, аки соҳибаш дар Хуҷандай, мошини худаш Санкт-Петербургда қарор дорад. мотор 3.5, коробкаш вариатор будастай. WhatsApp шон 6000 ахираш занг занен. мошин мега айни ҳол дар Русияй, дар амо территорияи Санкт-Петербург қарор дорад. мақсад муомила мешавад. WhatsApp шонда занг бизанен, бо ба амо забони русӣ бо бинависем, беҳтарин мешавад, ака ва филми ки русай.
خودتان خلاص دوستان عزیز چخچخ کرده بگیرینش معقول باشد. 10400 سال در شهر خوجند 50000 میگه با معامله درست عزیز. معامله خوبم میشه. بنزین خالی موتورش 3.5 коробкаш вариатор будасай савдо меша срочно 50 та бо савдои хубам درست عزیز. مگذاریم به 18مین ماشین فروشی اوپل وکترا است که سالی برآمد 1993 وکترا آ کراسکای سرخ در دوشنبه 24500 سومونی بو معامله خوبم دوستان داره. بهوده زنگ نزنید. بنزین گاز موتورش 1.6 коробкаш механика рақамҳои 980 аз номи канали Саудо ТВ занг занен. мошинча мега 100% ягон дард надора. ҳама ҷош кор мекуна. хуб ҳама кнопкаҳош ҳам кор мекуна. муомила дорад. рақамҳои дасти ахираш 20 занг бизанем чахчах мекунем. 100% мотор коробка хадавои ҳама 100% мега. нашуд масъалаи система электрикшам ишам 100% камбуд хулас надора бигам хато намекунам бача азиз. ина хай худатон бо чахчах ка бигирен. навори Саудо ТВ ирӯзаш ба 18 дона мошин тамом шид. кам беш забон як ҳар то мехра хатогӣ боша агар ба назар нагирем бача азиз. нашоти реклама кардан замин мошин хона квартира чизе боша агар дар WhatsApp фасон кардан навор кунен видео кунен суратҳои чотка бигирен рӯй кунен худохоҳ рекламаш мекунем. ҳамин я лайки бепла ҳамун нафарои ки тамошо кесем бизанен. касе ки тоохир тамошо кард дар комментар нависем мо тоохир тамошо кардем. ҳатман бачаҳо лайкҳоро занен. дар канал подписатсия кунен. навори баъдина худо хоҳад хонаҳо мешавад пага хонахароам тамошо кунед. зинда ва сарбаланд бошед бачаҳо.